соли равон беш аз 1356 нафар шаҳрвандон бо масъалаҳои гуногун ба шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Гулистон муроҷиат намуданд. Аз ин теъдод 400 нафарашон занон мебошанд. Ҳамчунин дар давоми 9 моҳи соли 2019 аз ҳисоби бекоронӣ ба қайд буда бо тариқи роҳхатҳои шӯъбаи агентӣ ройгон аз рӯи 13 номгоҳи касбу ҳунарҳои гуногун аз ҷумла асосҳои компютерӣ, кафшергари газу барқӣ, дӯзанда, оҳангар ва ғайраҳо ба касбомӯзӣ фиристода шуданд. маблағ аз тарафи вай маркази касбомӯз филиали корхонаи воҳиди давлатии маркази касбомӯзии шаҳри Душанбе дар шаҳри Гулистон стипендия инобат ҷудо идорпулӣ ҷудо мешавад. Дар давоми ҳамин 2 моҳ ва ё ин касбро аз худ карда соҳиби шаҳодатнома шуда баъди вай идорпулиам мегиранд ба андозаи 50 сомон. танҳо дар шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Гулистон барои аскароне ки нав аз хизмати модар ватан баргаштаанду соҳиби ҷои кор нестанд ба онҳо кӯмакпулӣ тақдим карда мешавад. Инчунин дар 9 моҳи соли 2019 ба 92 нафар бекорон ба маблағи 47700 сомонӣ кӯмакпулӣ дода шуд ки ин шахсоне мебошанд ки аз хизмати ҳарбӣ омадагӣ аз маҳбас озод шудагон ва ё ба кӯмакпулӣ таъин карда пардохт карда мешавад ва барои корҳои мавсимӣ бошад корҳои ҷамъиятии музнок ба 63 нафар шаҳрвандон ба маблағи 5500 сомонӣ маблағ пардохт карда шуд. Ин яъне он шахсоне мебошанд ки ба корҳои мавсимӣ машғул мешаванд барои таъмин масалан барои таъмини роҳҳо дар ҷамоатҳо, барои сафедкунии дарахтон, барои ободии ҳамон диёри худашон, ҳамон шаҳраки худашон. дар 9 моҳи соли 2019 аз тарафи шуғли аҳолии шаҳри Гулистон 175 нафар соҳиби шаҳодатнома гардиданд. Айни замон шӯъбаи агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Гулистон ҷавонони аз 18 то 29 соларо даъват менамояд. Дар он ҷо ҷавонон метавонанд таҳсил карда соҳиби шаҳодатнома гарданд.